салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. субҳатон бахайр дӯстони муҳтарам, подписчикои муҳтарам. имрӯз мо тарафи Владикавказ сафари сайёҳӣ дорем ва 1 соат дар роҳ омадем ва инҷо манг кардан, яъне ки ҷое ки бинед ҳоҷатхона, туалет, душева, як комната для намаза. вақти намоз бошад намоз мехонанд, яъне ки дар ҳар як ним соат роҳ 1 соат роҳ масҷидҳои калон, ҷои таҳорат кардан, ҷои намоз хондан беҳтарин, мошоаллоҳ. кафе, ошхона, столови ресторан пур барои мусофирон. боз сафарро идома медиҳем баъди аз инҷо баромадан ва пурра ҷойҳои хубро боз барои шумо дӯстон видео мекунам ва дар канали ютубам мемонам. марҳамат, тамошо кунед, ба дигарон фиристонед. нафароне дар ин минтақаҳо бошед, дар комментарияҳо нависед чӣ хел зиндагӣ доред, то ки дигарон бидонанд. саломату сарбаланд бошед.